ина марама срочно фурӯшии скутери навпанав бо нархи арзон срочно. Дӯстони азиз, ҳамин скутера тағои нав харидиям, мақсад ки пачка мегӯяд харидагасем, яъне ки ҳай кардагӣ нестем. Ростига мегӯяд бензинакиша мегирам, мегӯяд ҳамира бо нархи арзон мефурӯшад. Ай нархи харидагиашон як баробар қариб ки арзон метавад, мегӯяд срочно пул дар кора. Ҳамин видеоша мо дар рӯйка срочно гуфтан ҳамира реклама кирен, хай мо мақсад ки аз болош видео гап зада парфусем. Дӯстони азиз, солаш 2025 мақсад ки то 80 километр ба як заряд мегардад ва 6 аккумулятор дӯстони ки 6 аккумулятор ҳастай, айрӯи 60 боло мегардад, меравад 2025 солша. Адресшон мақсад ки шаҳри Душанбе, ҳамира мегӯяд қариб ки хумон 6000 сомон мегӯяд қариб харидагӣ, яъне ки 5000 чанд сом мегӯяд харидагӣ ҳастин. ҳозир мегӯяд арзон метавад, яъне ки 4000 сомонӣ. Ба хотири подписчикои мо мегӯяд ҳамин 3800 сомон мегӯяд, метавад, яъне ки 3800 сомон ҷои мешитагиша ба хотири подписчикои мо. Дӯстони азиз, навай харидиан, яъне ки ба ҳамин қарибӣ бо мегӯяд мефурӯшем, яъне ки бензинакиша мегӯяд мегирем, мақсад ки то 80 километр мегардад. Дӯстони азиз, 3800 сомон ҷои сумгиришаш срочно марамат занг занед.